ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Сауду Теҷе, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ва нафарое ки ҳаррӯза Сауду Теҷеро тамошо мекунед. Имрӯз 6 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон дар канали Сауду Теҷе. Фақат нарх наво, яъне ки хонаҳои арзон аз дохили Душанбе дӯстон пешниҳодтон мешавад тамошо кунед. Баъдан барои пешрафти канали Сауду Теҷе дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. خانه، زمین، ماشین، کوارتیره، اپارات، تکنیک، کمپانی، آفیس چیزی که دارین برای رکلام کردن، برای در فروش گذاشتن در واتساپ ساودو تیجه در روی اکران شما موندگی میتونید صورتاش و معلوماتش رو کنید رکلام کردن فروش هم بگذاریم. ویدیو نوارا با دقت تماشا کنید، خشوع تماشا کنید، آدرس را گوش کنید. اوید هر یک خانه معلوماتتون میتیم، رقمای صاحب خانه رو اکران میگذاریم. دالشی زنگ ختم بود چخ کنید بچه‌ها. نوارا ما شروع میکنیم. دوستان تلگرام کانال ساودو تیوی سیلکش در کامنتاری موندگی بیننده باور کنید به نهایت خانه ها، زمین ها، ماشین های ارزان در اینجا میگذاریم و عقل باشه گذارین تماشا کنید اینجا. سیلکش در تگ کامنتاری. نفرایی که در مسکوسکی اوبلاست کار میکنین، خواهشی بار روان کردن به وطن دارین، بارهای جمع کرده دارین، با شما شرکت گروزپیروسکی اکای نازیم توصیه میکنیم که طول یک چند ساله اوید همین سیستم کار میکنه، فعالیت میکنه. از دومی کانال ساودو تیوی بدیل پر به شرکت اکای نازیم زنگ بزنین، بارهاتون روان کنین. اگر بارهای شما از 100 کیلو زیاد باشه با ماشینشون آمده خودشون بارتون میگیرن، ساق سلامت پریما توریکسون پشتی هر هفته اینا بار میبرن. بار برده میشه بعد شنبه کلو، فرخور، وحدت، نورک، دنقره، قرغان تپه، مومن آباد، واسه همدانی، شهر توز، تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد و قبادیان و گراوتی جیلیکول خلاصه به همه طرفا بار میبرن. فقط از دومی کانال ساودو تیوی با دل پر به یگان مشکلی مراجعه کنین. خدا خواهد بارتون برده میرسونه باشه. دوستان عزیز میگذاریم با یکمین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه فروشی نزدی حولگی روان کردن که در ناحیه واسه участка درجین ساسد ابرات обсвет داره. 240,000 сум нархш, гирдаш маҳкам ҳоҷатхона дорад, дохили хона да баня дора, 4 дар хона, яки 3-4 дар хона дора ва 4 сотих замин дора. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо аз номи канали Сауду Теҷе ба дили пур муроҷиат карда метонен. хона дар наздикии мактаб қарор дорад, магазин, масҷид ҳастай, дарахтои мевадиҳанда дорад, ҷои ободай, 3 дар хона дорад, 3 хонаи 5/3 و کلیدوری 5/3 کخنی بانیا حاجتخانه هستی. خب نرخش 240,000 سوم میگم با معامله داره. برایان ناحیه واسه رو دوستان دو سامانه راهی میدونه نه آدمایی که تریتوری واسه را میدونه از ناحیه واسه طرف کلوب رفتن دوستان عزیز. خب بعدا طرف دستی راست راه میشه راهی ابرات درجین از امی деҳаи ибрат ба райони восера 2 сомона роҳ, аз восе ба ами ибрат ҳам 2-3 сомона роҳ ҳастай. роҳҳо асфалтам бача азиз, бениҳоят ободай. фақат акада сум дар кор савдо мекунад. хонаҳо падабои тайёранд. барои зиндагӣ кардан шароитҳо муҳайё шудагӣ. зангза чахчах кунед бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе як хонага ки масоати 2 сотих замина ташкил метиҳад, нарх 300,000 сомонӣ. маҳаллаи Шайнак, пахтакор поён. хона техпаспорт дора, як хона дора, баня дора, ҳуҷҷатхона дора, ҳавличаи майда ҳакам дора. лаби роҳи калонда қарор дора, маршрути 45 мерава ҳамин тараф. шаҳрда қарибай. барои хонат кардан боз ҳавлии майдаак ҳастай дӯстон. гирдаш маҳкам алиши ба квартираи коробка ҳам мешавад. фақат сериёзиётон аз уми канали Сауду Теҷе ба дили пур муроҷиат карда метавонед бача азиз. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. аз куҷо хона, замин, квартира дар кортонай дар таги комментария видеои Сауду Теҷе нависта монен. худо хоҳад одамои доштагӣ роҳӣ мекуна, Сауду Теҷе рекламаш мекуна, фурӯшта мегзора бачаҳо. ба ҳам хотир фикротона ҳатман ва ҳатман комментария кунед. мо комментҳои шуморо мақсад ответ мегардонем бача азиз.
оиди хона ҳамроҳи соҳибмулк мега 2 сотиха як хона ҳай 300 000 сум нарх дорад. занг зан муомила кунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 6 сотих замин дар шаҳри Душанбе дар наздикии бозори Ховарон қарор дорад. 660 000 сум нарх дорад. бача азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур, Ховарон, минтақаи 8 дар наздикии хона бозор, магазинҳо, мактаби нӯҳ, садик, беморхона, автобуси 37 ва мошинҳо 24 соата мегарданд. нарх боша 660 000 мега бо муомила дорад. аз номи канали мо муроҷиат карда метавонед. бача азиз, дӯстон азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дуэтажа ҳастае, ки масоҳати 2 сотих замин дорои 4 ҳуҷра дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 630 000 сум нарх дорад. коттедж дуэтажа 2 сотих замин масоҳат дорад. обши ҳавли қатъӣ 4 ҳуҷра, дута поён дута боло дорад. дӯстон азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбута иборат аз 2 ошёна, таҳхона, 4 дархона, ҳаммом ва ҳоҷатхона дар дохил ва дар берун низ ҳастае. об свет ҳастае, ҳуҷату садфоиза ҳастае. ремонтош хушроак кардагиай савдо мешавад 630 000 сомонӣ, ки проекти бениҳоят хуби замонавӣ қад кардагиай. одамое ки эҳтиёҷ ба ҳамин хонаҳо дорем, марамад аз номи канали мо ака қатъӣ занг зад чах кунед. гирдаш маҳкам, дарвозаи фасон часпондагӣ, просто проекти хуби замонавӣ. бача азиз, марамад аз номи канали мо ака қатъӣ занг зад чах карда бигиренаш. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае, ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотих замин наздикии хитои бозори шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳавлии фурӯшӣ аз 4 хона иборат буда, зали калон дора, ванна ва кухниш дар дарун ҳастае. заминаш 2 сотиха ташкил метиҳад. адрес шаҳри Душанбе, хитои бозор дар қарор дорад. азиз, дар ноҳияи Фирдавсӣ 650 000 сум нархаш, боз муомила карда мешавад. дӯстони азиз, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки масоҳати 3 сотих замин дорои 3 ҳуҷра дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. барои азиз, 580 000 сомон арзишаш. хонаҳои Душанбе, дӯстони азиз, қиматае воқеӣ. ҳарчанд мегем арзону шамонем нест. дӯстон, фикр мекунем ки савдотеҷе фақат хонаҳои қимат мегузорад. бача азиз, ами территория ами дохили шаҳр бардора, амо нарх навои хонаҳо бениҳоят қимата. ихтон шоҳид ҳастен. ито бо дар комментария мешавад, ки савдотеҷа хонаҳоро қимат мегузоред. чизе ки қабул кунем, бояд ҳам химонем. поёни корвон маҳаллаи Чимтепа 2,7 сотих замин дора. 3 дархона, ҳаммом, кухнӣ дора. обудо ҳастае, сквач ҳастае, свет ҳастае, доимӣ бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. хоб сета кондитсионер дора, холодильник дора, термикс дора, стрин машина дора, кухни дора, гарнитур дора, шароитҳои соз дора. стабилизатори. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дуэтажа ҳастае, ки 4 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин дорад. бардор азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур
маҳаллаи Фалакон, шаҳри Душанбесон азиз. 620,000 сум нархаш, дуэтажа, проект фасон замонавӣ. хуб, аз мости 46 3 километр дуртар, аз роҳи Калон 1 километр дуртар бардор азиз. маҳаллаи обод ва ором, ҳамсояҳои нағз, мактаб дар наздикӣ, мағозаи хӯрока, мағозаи сохтмон наздикай, медпункт ҳамаш дар наздикӣ қарор дорад. Масъалаи маршрутка ба тамоми минтақа ҳастай, 24 соата оби шаҳрӣ свет ҳастай. 620,000 нархаш, боз муомила карда мешавад. аз номи канали Саудо ТЖ ҳамроҳи соҳибмулк зангза масъя киломачи азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар сеҳи мошина, масоҳати 56 квадрат бардор азиз. 56 квадратни метр дар 32 микрорайон, 32 маҳаллаи шаҳри Душанбе қарор дорад. 689,000 сомон, 56 квадрат, ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ. дуҳуҷрага квартира, хуб, дар 3 этаж бардор азиз. хуб, ремонтоша чӣ хел мебинен? Фасон хушрӯ, наздики садик, мактаб, бозор. фақат илтимос одамое ки мисол хариду фурӯш ҳастен, занг зада нороҳат мо накунен. серьёзни харидоротон, аммо одамое ки суми нақд дорен, 689,000 муомила мекунен. занг зад дӯстон, чахчах карда бигиренаш. дӯстон азиз, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 11 этаж, масоҳат боша 63 квадратни метр, дар ноҳияи Сино, дар Зарнисор, Зарафшон қарор дорад, шаҳри Душанбе. маълумоти пурра бо рақамҳои WhatsApp телефоншон 4411 занг зада масъя киломачи азиз. 665,000 сомон нархи ҳамин квартира ки духонагаи 63 квадрата дар 11 этаж қарор дорад, занг зада муомила кунед бардор азиз. хуб, чизе ки роӣ мекунен, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки боша, дар WhatsApp-и Саудо ТЖ дар аввали видео мондагия бача азиз роӣ кунед, мо рекламаш мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, дар Somon ТЖ ва Одноклассник ва дигар сайтҳо ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта битем бача азиз. ин маълумат 665,000 сомонӣ. занг зада аз номи канали мо салом расонед. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 2 этаж, масоҳати 36 квадрат, дар 92 микрорайон, шаҳри Душанбе. 470,000 сомон арзишаш. як хонага квартира дар 2 этаж, 4 этажни дом, кирпични дом бардор азиз. хуб, 36 квадратни метр, ремонт фасон хушрӯ, хароши ремонт кардагӣ. хуб, 36 квадрата, 92 микрорайон Душанбе, 470,000 сум нарх мегӯянд ки бо муомила дорад. аз куҷо хона, замин, квартира дар корай? квартира чанд квадрат дар корай? то чанд сума дар корай? чандум этаж, чӣ хел замин, чанд сотиха дар кортонай? дар таи комментара фикротонро нависта монед. худо хоҳад мо ба назар мегирем. мисол шумо коммент карден, одамои доштагӣ тамошо кард, Саудо ТЖ қабулш мекунад, рекламаш мекунад, шумо бошен занг зада чахчах карда мегирен бача азиз. хуб, ирӯза навор дӯстон, ҷанбаҳасти чизе ки ёфтем ҳамаша мондем. дар охир як хонаи гара тамошо кунем. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 4 декабри соли 2025 сол мо дар шаҳри Душанбе дар Калсавои Мардон қарор дорем бародар азиз, дар ноҳияи Фирдавсӣ. видеоро бо диққат тамошо кунен, хушрӯ карда мефаҳмонем хона кадом ҳолат чӣ хелай, ҳамаша пешниҳодтон мекунем. анами дом да хонаи мо қарор дорад. дом 15 этажа, хона дар 6 этаже, 106 метри квадратӣ, хона падабои тайёре дӯстон. дидестен, хуб, шароитҳои гирду атрофи чӣ хеле ҳастай, шумо шоҳиди ҳама чи ҳастем бачаҳо. видеоро фақат тамошо кунед, лайкотонро гузорен. баъдан барои қабули реклама чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунен. хуб, рӯи экрани шумо боз рақамҳои соҳибхона мебурад, оиди ҳами нарх наво, оиди ҳами хариди фурӯши хона боз
метавонед ҳамроҳи соҳибмулк масъя кунем бигирен инсон. мо ҳозир аз таги дом бо далши видеоро шурӯъ мекунем. хулоса дӯстон, дар рафти тамошои видео сабр карда хушуд тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен, худо хоҳад мефаҳмед. хона бо нархи беҳтарин пешниҳодтон мешавад ва ҳаматон тамошо фароҳам мешавад. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиа биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. нафр бошад гузарен тамошо кунед. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه، اگر خودشون با ماشینشون آماده بارتون میگیرن، انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه. بعد شنبه کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغون تپه، مومین آباد و واسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمتا میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем. Бардораи гиромӣ, инҷа таги доми мо майдончаи футбол, ҷои мошинмонӣ, ҷои дамгирӣ, пишти мисол ҳиҷомаву массажу утарафу аптекаву хай дидесен ами калсавои чихел хитон тамошо карден, шароитош чихелен. Доми мо дӯстон азиз, дом 15 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. этажи 6. این طرف باز دام. این دوستان عزیز، از داخل دام با ویدیو میکنیم، خانه را تماشا کنیم بچه عزیز. برادران جان عزیز، ما در 6 اتاج قرار داریم. نگاه کنین، لیفت چون کار میکنه، اینا کافه‌های چیندگی همه خشتو زمانوی کردگی. ماکسیمال ویدیو را پدیدیت میکنین دوستان عزیز. خانه نرخ زور کوادرات بینهایت کلان، بهترین شرایط. نگاه کنین، اینجا خانه ما آبشی 106 کوادرات ای، 106 کوادرات متر پادابای تیار ای. بسم الله الرحمن الرحیم. نگاه کنین، به نهایت مساحت کلان. اول یه ابزار میکنیم، خوش رو همه جورا تماشا کنیم، بعد میفهمونیم. خوب نگاه کنید بچه عزیز، اینجا کلیداری کلان یک خانه تماشا کنید. یکم خانه ما اینجا میشود دویم خانه. امیرا شما میتونین پریگراف کنین، دو خانه فسانش کنین. چخیل مساحتی کلان. این حالتش کردین. اینا ابوی میچسبونین، امیرا میچسبونین، ای در تلویزیون چسبونگی معامله کنین دوستان. شاید صاحب خانه همین دراتون چسبونده تیا با دالچی کارتون یاردمتون بکنم. اینا دیوم خانه شید، اینجا سیم خانه. اینا دوستان عزیز، سیم خانه ما. خانه سیم این همین حالت. از تیرزه پریما بیرون این منظره را بینین، چه فسانو تریتوری مردم. ما در 6 اتاج قرار داریم. قسم کوخنی
Ана достоон бушка пелчинагӣ тайёр. Ҳамин ҳолат масъалаи потолокаш ҷора чиш кардем. Ана достоон дута тиреза дора. Аз инҷам прямо берун. Ташка фелчинагӣ. Инҷа муртад дӯстон азиз масъалаи ҳоҷатхонаш калони хушрӯ. Ана ҳоҷатхона. Инҷа боша баня, ҷои душ. Сохтмон пурра штаг несай. Аз ҳисоби ки оли барқша гирён накардан камтар торик аст дӯстон азиз. Неки свет камбуд надорад. Хоб чӣ хеле ки тамошо кардан ака ёкнен 106 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, Калсавои Мардон, дом 15 ошиёна, хона дар 6 ошиёна, 106 квадрат. Нарх чанд сум ака? Хоб нигоҳ кунед бачаҳо, $135,000. Бо перепутӣ накунед ки сомонӣ будастаи бисёр нороҳат накунед. $135,000 ба сумми тоҷикӣ хай хитон муқоиса кунед ёки худмон баъд менависем рӯи экран. Рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо мебурояд. Далши мегирен, чахча мегирен қатъяка аз умми канали мо. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp Saudo TV барои реклама мондагием муроҷиат карда метавонед. Баъдан дӯстон азиз ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай? Хоҳиш мекунем фикротонро комментария кунед. Максимали поддержка кунед, поделиться кунед. Одамое ки аз дохили шаҳр хонахар ҳастанд, видеоро поделиться кунед. Акаи варианти Алиши ба чӣ буд? Ба хонаи заминӣ ки ҷодо бошад. Хонаи заминӣ Алиши вариант дора, аммо тарафҳои Корвон, территорияи Гулпарварда Алиши вариант дора. Хай бо хитом дашт дӯстон чахчах кунед. Лайкҳоро монед дӯстон, зинда ву сарбаланд бошед то навбарои баъдина.